бахшида ба истиқболи арзанда аз ҷашни 35 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи кӯшонён бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва роҳбарияти ҷамоати деҳоти меҳнатобод озмуни деҳаи беҳтарин миёни сокинони деҳаҳои ҳудуди ҷамоат идома дорад. ин навбат озмуни деҳаи беҳтарин сокинони деҳаи ба номи абдураҳмони ҷомӣ ва нури ваҳдатро дар маркази деҳа ҷамъ овард. аз рӯи шартҳои озмун аввал тозаю озода кардани маҳалли зист сокинон ба ҳашар баромада канори роҳу ҷӯйборҳо ва роҳи оҳанро ки аз канори деҳа мегузарад тоза карданд. дарахтонро сафед карда дару деворро ҷилои тоза бахшиданд. ба гуфти сокинон ин озмун саривақтӣ буда дар ободонию тозаю пок гардонидани муҳити зист нақши созгор мебозад. иттилоъ дода шуд ки мувофиқи нақшаи раисони маҳаллаҳо ҳар як рӯзи сешанбе аз пагоҳии барвақт аҳолии деҳаҳо ин амалҳои поксозиро иҷро карда сипас аз пайи кору амалҳои худ мегарданд. имрӯзҳо дар деҳаи абдураҳмони ҷомӣ зиёда аз 100 хоҷагӣ иқомат доранд ки барои онҳо як муассисаи таълимӣ, 2 мағоза, як бунгоҳи тиббӣ, як маркази хизматрасонӣ хизмати холисона менамояд. шартҳои ин озмуни ободгароию созандагӣ фаррох буда тамоми паҳлӯҳои ҳаёти сокинони деҳотро дар бар мегирад. вобаста ба солҳои рушди сайёҳӣ деҳот ва ҳунарҳои мардумӣ дар як қатор нақша чорабиниҳо ба сомон расонда истодаанд ки имрӯз дар деҳаи абдураҳмони ҷомӣ низ аз хурд то бузург аксияи тозагӣ доир гашта инчунин ҳунарҳои мардумӣ ва як қатор чорабиниҳо пешкаши мардум гардонида шуд ки дар ин нақши бевосита занон ҷавонон ҳама дар якҷоягӣ чорабинии хеле хубро дар сатҳи баланд гузаронданд ки ин ҳама самараи истиқлолияту сулҳу суботи кишвар мебошад ва мо аз ин хеле хушнуд ҳастем. бигузор ҳамеша сулҳу суботи давлатамон то абад поянда бошад. яке аз шартҳои ин озмун тоҷикона мепӯшем буд ки модарону духтарони деҳот тарзи пӯшидани либоси тоҷикиро ба ҳамдеҳагон намоиш доданд. аз сабабе ки иқлими ин минтақа хеле гарм аст занони деҳа бештар рӯймоли сафед яъне докаро истифода мекунанд ки ҳам ҳавои гармонигоҳ медорад ва ҳам ба саломатӣ фоидаовар аст. духтаракон низ аз либосҳои миллии худ ифтихор карда доимо онро ба бар менамоянд. меҳмонон аз намоиши омода намудаи сокинон дидан карда ба ҳунару маҳорати катбонуҳо баҳои баланд доданд. занони ин деҳаҳо духкаширо ба таври қадима яъне ба воситаи чахдегу чахчу нишон дода маҳсули кори худ чолоби аз ҷиҳати экологӣ тозаро пешниҳоди иштирокдорони озмун гардондиданд ки дар ҳавои гарм айни муддао буд. дар баробари ин дар намоишгоҳ тамоми ҳунарҳои пазандагии занону модарон дида мешуд ки касро ба ҳайрат мегузошт. онҳо хӯрокҳои лазизи қадимаи қурутоб, шакароб, фатирмаска бо харбуза, оши буридаю туппа, кашк, дангичаю даҳон номгӯи хӯроку хӯришҳоро омода карда буданд. мо аввал маскаи хонагӣ тайёр мекунем аз гомҳои чизи худамон, баъд фатира тайёр мекунем, фатира равғанида харбузаро майда карда дар лагандо мемонем, баъд ба қошиқҳои чӯбии худамон мехелем тайёр мекунем, лад мекунем. аз як орд даҳон намуди нону кулча, қандинаю кулчақанд, фатиру чапоти ва гирдачаҳои лазизро тайёр карданд ки зеби дастархони тоҷикона аст. ҳамзамон дар деҳа устоҳои чирадасти чӯбтарош иқомат дошта маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаро пешниҳоди ҳамдеҳагон мегардонанд. табақтарошони деҳа ҳамеша кӯшиш мекунанд ки фармудаи сокинонро иҷро карда бошанд. шарти дигари озмун ин захираи хӯрока барои зимистон аст ки ҳамеша сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як баромадашон таъкид менамоянд. занону модарони ин ду деҳа аллакай садҳо қути консерваҳои гуногунро тайёр карданд ки маҳсулоти худи онҳо яъне аз заминҳои назди ҳавлигиашон мебошад. ба соҳаи варзиш ва оммавӣ гардонидани он дар деҳо диққати ҳамаҷониба равона гардида наврасону ҷавонони зиёде дар риштаҳои гуногуни варзиш машқу тамрин карда шарафи варзишии моро ҳифз менамоянд. дар як гӯшаи дигари майдон пирони рӯзгордида ба ҷавонон дарси одаму одамгарӣ медоданд ва таъкид мекарданд ки хизмат ба ватан барои ҳар як ҷавонмарди бо нангу номус ҳам қарзи фарзандӣ асту ҳам шарафу номус. баҳри омӯзиши ҳунарҳои пазандагии занону бонувони деҳа диққати ҳамаҷониба дода ҷавондухтаронро ба зиндагии мустақилона омода менамоянд. ин навбат пухтани нон ва тарзи омода кардани гирдача буд ки онҳо ба хубӣ аз удаи ин кор баромаданд. дар ҳақиқат тайёр кардани нон барои ҳар як зан аз ҳунарҳои муҳим ба шумор рафта ҳам вақти зиёдро талаб мекунаду ҳам ҳунару маҳорати пазандаро, зеро дар деҳот ҳунари нонпазӣ асосӣ ва барои ҳар як хонавода зарур ҳисобида мешавад. маслиҳат метем ки баъди хатм кардани мактаб бихонанд духтаро, ягон кору ҳунар ёд бигиранд, ба зиндагии худшон тайёр бошанд, баъд ба шаҳвар битиянд. мо мебинем ки духтаро мактаби миёнаро тамом мекунанд, тез шаҳвар метиянд, мераванд. мо ҳамида намефорамам хеле корошон.
اوزی جوانا بخونن همه هنر را دارن یک معلومات بگیرن یک پختپز یاد بگیرن یک هنر رو بگیرن آینده در همون زندگی خودشون عذاب نکشن یک کسی دیگر هم عذاب نتیان هم خسر خشتمان هم عذاب نتیان. آزمون دهه بهترین رو ساکنان دهه‌های به نام عبدالرحمن جامی و نوری وحدت در سطح بلند سیاسی و آمادگی به استقبال جشن 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با شکرگزاری از دولت آباد و آزاد برگزار نمودند. حسنزاده گلیزار، امام علی شریف، نمازعلی ارگش، اخبار ناحیه کوشانیان.